дар маросими оғози даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Ҳисор масъулини баргузории чорабини омӯзгорон, иштирокчиён ва падару модарони онҳо ҳузур доштанд. Имсол дар даври шаҳрӣ озмун 2062 нафар аз қишраҳои гуногуни ҷомеа аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорону донишҷӯён ва сокинони касбу кори дигар иштирок менамоянд. Мувофиқи низомнома, иштирокчиён дар 4 номинатсия маҳорати суханварию сухандонӣ ва қобилияти зеҳнии худро дар назди аъзои ҳакамон месанҷанд. имсол нисбат ба солҳои гузашта асарҳои пешниҳодкардаи довталабон дар ҳақиқат аз ҷиҳати сифат ҳам беҳтар аст. яъне ба эҷоди назму наср бо ҷиддӣ хонандагон ва шахсони калонсор машғул шуданд ва асарҳои онҳоро албатта ҳакамон баҳои сазовор медиҳанд ва ба озмуни минтақавӣ пешниҳод менамоянд. озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст маҳз бо мақсади оммавигардонии мутолиаи китоб роҳандозӣ гардидааст ки нақши он дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият хеле бузург буда боиси болоравии маънавиёти мардум бахусус насли ҷавон ва умуман қишраҳои мухталифи ҷомеа мегардад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар сарзамини биҳишт осое чун тоҷикистони азиз зиндагӣ менамоям ва зодаи замони истиқлол ҳастам. ҳамзамон аз иқдомҳои созандаву хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хушнудам, ки барои мо хонандагон чунин озмунҳоро роҳандозӣ намуданд. Китоб хон эй писар, умр дар шитоб аст. ҳама маънии олам дар китоб аст. фурӯғи субҳи донои зиҷомӣ ба шарқиёну ғарбиён хитоб аст. озмун исбот намуд ки сол то сол шумораи ҳаводорони китоб дар мамлакат зиёд мешавад. аз ҷумла кӯдакону наврасон ба он таваҷҷӯҳи бештар доранд. ба ин хотир соли равон яке аз бахшҳои фаъолтарини озмун номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ бо назардошти сину соли муайян ба 3 гурӯҳ ҷудо карда шуд. ҳамзамон ҷиҳати ҳавасмандкунии иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст шоҳҷоизаи он аз 1 ба 4 адад зиёд гардида маблағи умумии мукофотҳои пулӣ ба 4 млн 570 000 сомонӣ расонида шуд ки нисбат ба соли гузашта 695 000 сомонӣ зиёд мебошад. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. Ахбор.